Ladies and gentlemen, let's welcome the teams of DPR Korea and Tajikistan. خانمان و جنابان بیایید دسته‌های جمهوری خلقی دموکراتیک کره و تاجیکستان رو پشتوار بگیریم. Please stand up if you're able for the national anthem of DPR Korea. لطفاً از جای خود مرکز سرود جمهوری مردمی خلق کره صدا بگیرید. And now, the national anthem of Tajikistan, اکنون سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می‌گیرد. با عرض درود و ادب به خدمت شما بینندگان گرامی، گزارش مستقیم را از ورزشگاه مرکزی جمهوری شهر دوشنبه پیشنهادتان میکنیم. امروز همانطور که شما آگاهی دارید، رقابت‌های مرحله انتخابی بهر راه یافتن به جام آسیا 2026 میان دسته‌های منتخب زنانه در گروه H آغاز شد. چند لحظه پیشتر از این
ду дастаи дигаре ки дар гурӯҳи мазкур ҳамроҳи дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Кореяи Шимолӣ ҳастанд, бо ҳам бозӣ карданд. Дастаи Малайзия тавонист бо ҳисоби 1-0 дар баробари Фаластин пирӯзӣ ба даст орад. Акнун пас аз чанд лаҳзаи дигар дар ҳамин майдон дастаҳои мунтахаби занонаи Кореяи Шимолӣ ва Тоҷикистон бо ҳам рақобат мекунанд. Дастаи Кореяи Шимолӣ бе ягон шаку тардид аз рӯи натиҷаҳо, аз рӯи он дастоварду комёбиҳое ки дар гузашта дошт ва ҳайати феълие ки дар ихтиёр дорад, яке аз беҳтарин дастаҳои футболи занона дар миқёси Осиё ва ҳатто ҷаҳонам ҳаст. Гӯем ҳеҷ ҷои шаку тардид нахоҳад буд ва ҳеҷ ҷои муболиға нахоҳад буд. Ҳамин гуна ҳарифи қудратманд ва тавонманд имрӯз дар рӯбарӯи дастаи мунтахаби занонаи Тоҷикистон қарор мегирад. ҳаятҳои аввалияи ҳар даста ва гурӯҳи футболбозони эҳтиётии ҳарду тимро барои мо пешниҳод карда истодаанд. ҷои ёдоварист ки дар мусобиқаи мазкур асосан дастаи мунтахаби занонаи моро футболбозони наврасу ҷавон ташкил медиҳанд, онҳое ки метавонанд дар мусобиқаҳои баъдӣ миёни ҳамсолони худ баъдан бо касби таҷриба дар ин марҳилаи муқаддамотӣ натиҷаҳои беҳтареро ба даст оранд. хуб дӯстони арҷманд, инак лаҳзаҳои расмие ки қабл аз оғози ҳар як бозӣ аст тақрибан ба хотимаи худ расида истодааст. мо аксбардории капитанҳои ҳар дастаро бо гурӯҳи доварон дидем ва инак охирин тайёриҳо ҳам пушти сар мешаваду баъд аз чанд сонияи дигар бевосита худи бозӣ бояд оғоз шавад. ҷои ёдоварист ки бо вуҷуди он ки Тоҷикистон дар маҷмӯъ мизбони ин мусобиқа аст, аммо рақобатҳо дар гурӯҳи H чун сурат гирифта истоданд. албатта дар бозии имрӯза махсусан дар рақобате ки Кореяи Шимолӣ бо Тоҷикистон рақобат мекунад, ин бозӣ бо мизбонии Кореяи Шимолӣ хоҳад буд, яъне ба истлоҳ мизбони исмӣ ва ё мизбони номиналӣ маҳз онҳо ҳастанд. ҳама чиз тайёр аст ва баъд аз чанд лаҳза оғози рақобатро хоҳем дид. Мубин Эргашев ҳидояти дастаи мунтахаби бонувони кишварро бар дӯш дорад. баъд аз оғози рақобат ҳатман ҳаятҳои пурраи ҳар дастаро барои шумо муаррифӣ хоҳем кард. 3-2-1 ва оғоз мекунем дӯстони гиромӣ. аз маркази майдон дастаи бонувони кишвар тӯбро ба бозӣ дароварданд. имрӯз мо бо пироҳанҳои ранги сафед бозӣ мекунем, ҳариф бо пироҳанҳои ранги сурх. хуб бо вуҷуди он ки мо меҳмон ҳастем, биёед муаррифии футболбозонро аз дастаи худамон оғоз кунем барои дидори мазкур. дар хати дарвоза рақами 16 Фараҳноз Холдорова қарор дорад. футболбозоне ки дар мавқеҳои дигар ҳастанд рақами 5 Беназир Ҷумахонзода, рақами 7 Марҷона Саидова, рақами 8 Нисо Абдуллоева, рақами 9 Ором Насруллоева, рақами 10 капитани даста Сайёра Саидова, рақами 11 Комила Расулова, рақами 13 Зарина Сафарова, рақами 17 Рӯзигули Ҳасан, рақами 18 Шамсия Ҳусейнова ва рақами 22 Мадина Муносибшозода. сармураббии даста Мубин Эргашев. ҳоло зарбаи кунҷиро бо иштироки дастаи Кореяи Шимолӣ мебинем ва бубинед дарҳол ирсоли тӯб ба кунҷи наздики дарвоза буду, баъдан зарба бо иштироки Хан Ҷин Ҳонг, аммо ин зарбаи ӯ аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуд. хуб дар хати дарвозаи дастаи Кореяи Шимолӣ Ю Сон Гам бозӣ мекунад, рақами 18 футболбозоне ки дар мавқеҳои дигар ҳастанд, рақами 2 Ри Мион Гам, рақами 5 Ан Кук Хянг, рақами 7 Мионг Ю Ҷонг, рақами 10 Ри Хак, рақами 11 Хан Ҷин Ҳонг, рақами 12 Ҳонг Сонг Ок, рақами 14 Хванг Юй Ёнг, рақами 17 Ким Кёнг Ёнг, рақами 20 Чаe Ун Ёнг ва рақами 23 Ри Хье Гёнг. сармураббии даста Ри Сон Ҳо. боз ҳам як зарбаи кунҷии дигар ба фоидаи дастаи Кореяи Шимолӣ инҷо таъин мешавад. албатта даста бисёр пурқувват аст ва махсусан дар вазъиятҳои стандартӣ метавонад барои
дастаи мо мушкилиҳои зиёд эҷод кунад дар оғози рақобати имрӯза. каме нофаҳмӣ аст миёни духтарон дар майдон. инак довар маҷбур шуд худаш дахолат кунад ва акнун иҷозат дода мешавад барои иҷрои зарбаи кунҷӣ. хуб, тӯб ба бозӣ зароварда шуд. боз ҳам ирсоли бевоситаи тӯбро мо дар кӯшиши аввал надидем, аммо баъдан фурсат пайдо шуд барои дастаи Кореяи шимолӣ. хело зиёд ба ҳуҷум мегузаранд. аллакай аз дақиқаҳои аввал ва аллакай фурсатҳои хуб ҳам барои онҳо ба миён омада истодааст. як бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. гурӯҳи доварон дар бозии имрӯза иборат аз ҳакамони зерин ҳастанд. сардовари рақобати имрӯза Руатҳа Қотимӣ Исо Саид Алмансурӣ аз Имороти Муттаҳидаи Арабӣ аст. ёварони ӯ Ҳа Тхи Понг аз Ветнам ва Кристина Середа аз Узбекистон ҳастанд. довари чаҳорум Розиябону Юсупова, ӯ низ аз кишвари Узбекистон мебошад. нозири доварон Син Лиан аз ҷумҳурии мардумии Чин ва комиссари бозӣ Дина Сами Салама аз Урдун. хуб, тамоми шахсони расмии рақобати имрӯзаро барои шумо муаррифӣ кардем. акнун фурсати он аст то зиёдтар бевосита ба ҷараёни худи бозӣ таваҷҷӯҳ кунем. سی و 4 даста дӯстони гиромӣ дар рақобатҳои марҳилаи интихобӣ иштирок карда истоданд. онҳо ба 8 гурӯҳ тақсим шуданд ва ҷои ёдоварист ки дар гурӯҳҳои A ва B 5 дастаӣ ҳастанд. дар 6 гурӯҳи дигар 4 дастаӣ рақобат доранд ва аз ҳар гурӯҳ ғолибон ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа роҳи худро ҳамвор мекунанд. инҷо як зарбаи дигар рост сӯи дарвозаи мо буд, аммо то ҳамин лаҳза ҳунарнамоии дарвозабони дастаи занонаи кишвар хело хуб аст. аксари зарбаҳое ки рост сӯи дарвоза буд Фараҳноз Холдорова тавонист бартараф кунад. инҷо низ хело хуб ӯ кунҷи наздики дарвозаашро дифоъ карда тавонист. ҷои ёдоварист ки мусобиқаи дар пеши истодаи ҷоми Осиё 2026 миёни дастаҳои мунтахаби занона ҳамзамон марҳилаи интихобӣ барои баромадан ба ҷоми ҷаҳонии ФИФА дар соли 2027 миёни дастаҳои мунтахаби занона аст. соли 2027 ҷоми ҷаҳонии ФИФА дар кишвари Бразилия сурат мегирад ва дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ки соли оянда аз 1 то 21 март сурат мегирад дар кишвари Австралия. дар маҷмӯъ дӯстони гиромӣ 12 даста иштирок мекунанд. 8 тиме ки ғолибони марҳилаи интихобӣ мешаванд ва бар иловаи онҳо 4 дастае ки аллакай ба марҳилаи ниҳоӣ аз қабл бо дар назардошти мавқеи баландашон дар раддабандӣ роҳ пайдо карданд. инҳо Австралия ҳамчун мизбон, Чин, Кореяи ҷанубӣ ва ҷопон ҳастанд. дастаи Кореяи шимолӣ дар чанд соли охир пайваста дар мусобиқаҳо иштирок намекард бо сабабҳои албатта барои мову шумо маълум. инҷо офсайд ба қайд гирифта мешавад. ҳоло як бори дигар ҳатман мову шумо саҳнаи такрориро хоҳем дид. офсайд дар куҷо буд? дақиқтар метавонед бубинед. бале, дар ҳамин лаҳзае ки партофти тӯб ба самти бозигари рақами 17 Ким Кион Ёнг дида шуд. хуб, солҳои охир дастаи Кореяи шимолӣ бо сабаби оне ки
бемории дунёгири ковид дар солҳои 2020-21 ки дунёро фаро гирифта буд, дастаҳои варзишии ин кишвар аз иштирок дар мусобиқаҳои гуногун даст мекашиданд ва тадриҷан дар солҳои охир аз нав иштироки худро барқарор мекунанд дастаҳои махсусан футболии ин кишвар. ва тавре медонед чӣ миёни наврасон, яъне дар назар дорам миёни писарбачаҳо ва чӣ миёни духтарон, дастаҳои футболии Кореяи Шимолӣ ҳам миёни наврасон, ҷавонон, мунтахабҳои асосӣ бисёр мунтахабҳои хубу қавӣ ҳастанд. махсусан миёни футболи занона натиҷаву дастовардҳои қаблии онҳо худ бозгӯи комёбиҳои баланди ин кишвар мебошад. дар ин бора албатта муфассал боз гуфта мегузарем. инҷо ниҳоятан ҳисоб кушода мешавад. дӯстони гиромӣ, аллакай дақиқаи 9-уми рақобат ва голи аввалин дар бозии имрӯза сабт мешавад. рақами 17 ҳамлагар Ким Кион Йонг. Goal for DPR Korea by player number 17. Голи карьеру бозигари рақами 17 ба самар расонид Ким Йон Йонг. биёед як бори дигар бубинем ки дар ин ҳолат чӣ гуна гол ба ҳадаф расонида мешавад. ирсоли бисёр хуб аз канори рост бозигари рақами 12 ки пайваста аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ба дохили ҷаримагӯҳ ирсол намекунанду тавассути бозигузорӣ мехоҳад аз он истифода барад. дар ҳолати қаблӣ низ ҳамин тавр кард Хон Сонг Ок ва маҳз ӯ ҳам муаллифи гол шуд. гӯем хато нахоҳад буд, яъне паси голи маҳз ба номи ӯ навишта шуд дар лаҳзаи қаблӣ. як бори дигар биёед бубинем ҳуҷуми қаблии футболбозони Кореяи Шимолиро. ман болотар ишора кардам ки дӯстони гиромӣ, муқобили ин тим бозӣ кардан бениҳоят мушкил аст. яке аз дастаҳои қудратманди футболи занона дар миқёси Осиё ва ҷаҳон эътироф шудааст. дастаи занонаи футболи Кореяи Шимолӣ хело таҷрибаи ғанӣ дорад. дастовардҳои шоёнам аз сӯи онҳо ба қайд гирифта шудааст ва даста албатта дар ин гурӯҳ бе ягон шаку тардид муддаии асосӣ аст барои баромадан аз гурӯҳ. ва дар маҷмӯъ он коршиносоне ки фикру назари худро баён карданд ва ҳадсу гумонҳои худро ҳам гуфтанд, ҳама бо як овоз пайваста таъкид мекунанд ки ин даста албатта имкониятҳои бениҳоят зиёд дорад. муқобили чунин тим чӣ гуна бозӣ кардан лозим аст? пеш аз ҳама назму низом бояд нигоҳ дошта шавад аз сӯи футболбозони мо, яъне онҳо ба саросемагӣ дода нашаванд дар ҷое ки лозим аст ба ҳамдигар кӯмак кунанд, набудани якдигарро ҷуброн кунанд ва имкон надиҳанд то пайваста ирсолҳои тӯб аз ду канор ба дохили ҷаримагоҳ равад. чун шумо дида истодаед ки қаду қомати миёнаи футболбозони дастаи Кореяи Шимолӣ назар ба бозигарони мо хело баланд аст. онҳо дар қабати дуюм хонохо бартарӣ пайдо мекунанд ва барои он ки чунин ҳолат ба миён наояд дар ҷаримагоҳ, мо бояд пеш аз ҳама роҳҳои ирсоли тӯбро аз сӯи футболбозони дастаи Кореяи Шимолӣ ба ҷаримагоҳи худ бигирем, яъне онҳоро хунсо кунем ва ё ин ки барвақттар пеши роҳи чунин партофтҳо аз сӯи бозигарони мо бояд гирифта шавад. дар маҷмӯъ иртиботро мо бояд ҳар лаҳза ҳаракат кунем ки миёни футболбозони Кореяи Шимолӣ қатъ намоем. баъзан вақт худи онҳо ҳам шояд бо чунин партофтҳои нодуруст ва на он қадар ирсолҳои самарабахши худ метавонанд дар рафти ин бозӣ ба мо кӯмакрасон бошанд. бозигари мо дар ҳолати қаблӣ андаке осеб гирифт. Шамсия Ҳусейнова буд. аз ҷои худ бармехезад Шамсия ва ӯ ҳам ҳоло бозиро давом дода метавонад. хуб, дастаи занонаи Кореяи Шимолӣ се дафъа қаҳрамони Осиё шудааст: 2001, 2003, 2008 ва се дафъаи дигар барандаи нишонҳои нуқра 1993, 1997 ва 2010. дар бозии осиёӣ се бор қаҳрамон шудааст: 2002, 2006, 2014. се бори дигар ҷои дуюм, охиринаш соли 2022 ва соли 1990 барандаи нишони биринҷӣ.
дар як қатор мусобиқоти дигари байналмилалӣ ҳам иштирок карда натиҷаҳои бисёр хуберо онҳо ба қайд гирифтаанд. дар ҷоми ҷаҳонии фифа миёни занон бошад даста 4 бор иштирок кардааст ва натиҷаи аз ҳама баландтаринаш баромадан ба даври чаҳорякниве аз соли 2007. хело хуб, футболбозони мо ин маротиб барвақттар тавонистанд иртиботро байни бозигарони ҳариф қатъ намоянд. беназир ҷумъахонзода бозигари рақами 5 мо дар канори рост чанд лаҳза пештар аз ин пеши роҳи ҳамлаи ҳарифро гирифт. хело хуб, инҷо ба қафо баргашта кӯмаки худро мерасонад рӯзигули ҳасан, нафаре ки аз дигар ҳамдастояш пештар қарор дорад. тӯб аз майдон берун шуд ва аз назди дарвоза бояд тӯбро футболбози мо ба бозӣ дарорад. дирӯз қабл аз оғози мусобиқаи мазкур нишасти матбуотӣ сурат гирифт ва зимни нишасти матбуотӣ вақте сармураббиёни дастаҳо фикру назари худро баён мекарданд, Мубин Эргашев ишора кард ки дар мусобиқаи мазкур албатта ӯ дастаи Кореяи Шимолиро муддаи асосӣ барои пирӯзӣ дар гурӯҳ ва баромадан ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа эътироф мекунад. ҳамчунин аз рӯи суханҳои Мубин Эргашев бармеояд ки айни замон дар дастаи мунтахаби занонаи Тоҷикистон ивазшавии наслҳо дида мешавад ва асоси ин дастаро, яъне асоси ҳайати феълии дастаи бонувони кишварро гурӯҳи футболбозони наврасу ҷавон ташкил медиҳанд ки баъдан метавонанд дар мусобиқаҳои наврасону ҷавонон иштирок кунанд. аз ин рӯ андаке камтаҷрибагии бозигарони мо дар қиёс бо ҳайати бисёр солору пуртаҷрибаи Кореяи Шимолӣ шояд эҳсос мешавад. дӯстони гиромӣ, бин ҳам дар мо албатта махсусан духтарон баъд аз 18-солагӣ кам ҳолатҳое ҳаст ки фаъолияти касбии худро давом диҳанд дар риштаи футбол. ин яке аз мушкилие аст ки албатта дар идома футболи духтарона дар кишвари мо ба он пайваста дучор мешаваду роҳҳои ҳалли онро ҷустуҷӯ карда пайдо намудан яке аз афзалиятҳои асосӣ аст барои дастаҳои мо дар солҳои баъдӣ. инҷо каме дар ҳам бар ҳамин дар ҷаримагоҳи мо як илоҷ карда духтаронамон тавонистанд инҷо тӯбро аз ҷаримагоҳ берун кунанд, аммо ҳамагӣ барои чанд лаҳза. боз ҳам тӯб ба ихтиёри футболбозони Кореяи Шимолӣ гузашт ва инак ҳуҷуми навбатии онҳо ба роҳ монда мешавад тавассути канори чап. хело хуб, дар лаҳзаи қаблӣ акнун боз як футболбози мо пеши роҳи бозигари ҳарифро гирифт ва инам маҳоратҳои волои инфиродии бозигари рақами 12 дастаи Кореяи Шимолӣ Хон Сон Ок аст ки мо такроран дидем. ирсоли тӯб инҷо натиҷа надод. аз канори чап боз як партофти дигар. ва яке аз он бандҳое ки болотар гуфтем ки мо умедвор мешавем то ҷое
дар лаҳзаҳои ҳуҷумҳои худ футболбозони Кореяи Шимолӣ ҳам баъзан вақт ба хатоҳо роҳ медиҳанд. пасҳои хато, иштибоҳҳои дигар аз қабили ирсолҳои нодуруст дар чанд ҳуҷуми охир дида шуд. ин албатта пайваста идома намеёбад ва такрор шудани онро ҳам ҳар лаҳза интизор шудан лозим нест. ва дар ин лаҳзаҳо боз ҳам як ҳуҷуми дигар бо иштироки дастаи Кореяи Шимолӣ ба назар мерасад. ба пуррагӣ бартараф карда натавонистем ва боз як зарбаи дигар ҳам буд дар ин байн. ин маротиб зарба аз сӯи футболбози рақами 7 Миён Юҷон иҷро шуд. бибинед чӣ гуна ҳамдигарфаҳмии хуб доранду ҳар лаҳза метавонанд хавфу хатари зиёдеро бозигарони Кореяи Шимолӣ ба миён оранд дар рафти бозии имрӯза. ва дарвозабони мо дар ин ҳолат боз ҳам мавқеъро дуруст интихоб кард. тавонист ки боз як зарбаи рости ҳарифро бартараф кунад. Фараҳноз Холдорова ман аз намин дақиқаҳои аввали бозии имрӯза пай бурдан мумкин аст ки чӣ гуна барои ӯ мушкил мешавад дар идома рақобат кардан муқобили дастаи Кореяи Шимолӣ. пас аз қуръакашӣ аллакай маълум буд ки мо дар гурӯҳе афтидем ки он ҷо яке аз дастаҳои бисёр қавӣ, маслан фаворити мусобиқаи дар пеш истодаи ҷоми Осиё ҳунарнамоӣ мекунад. солҳои охир ба дастаи Кореяи Шимолӣ бо сабаби оне ки дар рақобатҳои интихобӣ иштирок накард, роҳ пайдо кардан ба ҷоми ҷаҳонии фифа муяссар нашуд. аз ҷумла дар соли 2023 онҳо ба ҷоми ҷаҳонии фифа набаромаданд, зеро дар марҳилаи интихобӣ ва баъдан дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё иштирок накарданд. аммо солҳои қабл ин тим боз ҳолатҳои дигаре буд ки дар мусобиқа иштирок накард, аз ҷумла бо сабаби таҳримҳо дар соли 2015 дар ҷоми ҷаҳонии фифа иштирок накард. вале дар соли 2019 онҳо бевосита рохат пайдо карда натавонистанд. чунин ҳолат ҳам баъзан вақт мешавад албатта бо дастаи занонаи футболи Кореяи Шимолӣ. дӯстони гиромӣ, ҷои ёдоварист ки дар соли 2024 дастаҳои мунтахаби наврасони то 17 сола ва ҷавонони то 20 солаи духтаронаи Кореяи Шимолӣ қаҳрамони ҷаҳон шуданд. дар ҳар ду сину сол онҳо дар дунё беҳтарин даста миёни духтарон эътироф шуданд ки хонохо аз ҳамон ҳайатҳо албатта ҳастанд футболбозоне ки ҳоло дар ҳайати дастаи асосии Кореяи Шимолӣ бозӣ мекунанд ва фурсати навбативу голи дуюми дастаи Кореяи Шимолӣ.
دقیقه 23 رقابت میون یو جون این دفعه گل میزند. فوتبالبازی که با رقم 7 هنرنمایی کرده ایستاده است. گلی جمهوری خاطر بخاطر کاریر رو بازیگر رقم 7 میون یو جون به ثمر رساند. باز هم ببینید ارسالی که از کنار است بسیار خطرناک است. ما بالاتر گفته بودیم قبلا اگر پرتوفت کمی بلندتر اجرا شد و ضربه بسر زده بازیگری کارگی باعث گل شده بود، اینجا اکنون فوتبالبازی رقم 20 چای اونیون پرتوفتی نه اونقدر بلند داشت. با داخل جریمه از این فرصت محافظتگر میون یو یونگ استفاده برد و حساب را 2-0 نمود. در این میدان ما فشار آورده توپ را صاحب میشوند فوتبالبازان کره شمالی. اینجا اکنون پیشروی حمله آنها را ما حالا هم با پورگی گرفتن نتوانستیم و ارسال نوبتی توپ بود که بازیگری ما پیشدستی کرد. زرینه سفرزاده و توانست توپ را از میدان بیرون نماید. از ضربه کنجی ارسال توپ را میبینیم و در همین گرد و اطراف جریمه گاه در حال فوتبالبازان کره شمالی باز هم با پرسینگ میگذارند و در نوبت خود با آنها میسر شده ایستاده است که توپ را از فوتبالبازان ما ستانند. با دقت بودن لازم است در گرد و اطراف جریمه گاه و حتما پیشروی حمله های حریف را گرفتن لازم است. البته وقتی حریف از حد زیاد پرقوت است و تو این رو خیلی خوب درک می‌دونیم، مقابل آن بازی کردن به مراتب مشکل تر می شود دوستان گرامی. اما از سوی دیگر باید این نکته رو هم بگوییم که در چنین رقابت ها خودی بازیگران انگیزه ایلوگی پیدا میکنند تا اینکه نشان دهند که در قیاس با چنین حریف توانمند و بسیار پرقوت آنها به چه قادر هستند. دروازه‌بان باز هم اینجا خیلی خوب حرکت میکند. فرهناز خالدارова و ارسالی که از کنار چپ بود با باوری به دست خود گرفت. بعضی نزدیکی فوتبال است که اینجا دسته فوتبال زنانه ما باید از آنها کار گیرد هم با مقصد موفق خواهد بود. مثل که بالاتر دیدیم دروازه‌بانمان بعد از به دست آوردن توپ چگونه خوب توانست چند لحظه وقت را تلف کرد، اما بعدا زود باز هم حریف توپ صاحب می شود و باز یک حمله دیگر و نهایتاً حساب 3-0. هان سون اوک Goal for DPR Korea by player number 12. Goal Korea represented by Hong Song Ok به ثمر رساند. این بازیگر در رفتی گل یکم ارسالی گل بخشو رو به نام خود ثبت کرده بود. این لحظه باشد به واسطه او با زدن گل دست می‌یابد. و ببینید چگونه با پاس‌های دقیق فوتبالبازان کره شمالی باز یک هجوم دیگر رو تشکیل کردند. طول چند دقیقه اخیر اکنون هجوم‌ها زیادتر توسط کنار چپ راه اندازی می‌شود، در حالی که در ابتدای بازی امروزه ما پیوسته هجوم‌ها رو توسط کنار راست می‌بینیم. در میان گل‌هایی که امروز زده شد تا همین لحظه زیباترینش همین بود. خیلی
таассуф мехӯрем, хело афсӯс мехӯрем, аммо бояд эътироф кунем, ки ин гуле ки акнун зада шуд, хело ва хело зебо буд аз нигоҳи иҷрӯиш, аз нигоҳи дақиқияти зарба. бибинед чӣ гуна зарбаи бисёр маҳкаму қавӣ дида мешавад, бе ягон шонс барои дарвозабон. каме ба худ омадани бозигаронамон лозим аст, каме акнун сарҷамона боз дар дақиқаҳои баъдӣ ҳаракат кардан талаб карда мешавад. муҳим ин аст ки баҳудаву беҳуда тӯбро ба ҳар ҷо назанем ва зуд ба ихтиёри ҳариф тӯбро нагузорем, балки бештар кӯшиш кунем ки тӯб дар ихтиёри худамон бошад. бигзор дар нимаи майдони худамон ҳам тӯбро нигоҳ дорем. ин хуб аст то ин ки фурсатҳо барои ҳариф дода нашавад. солҳои охир аз сӯи федератсияи футболи кишварамон барои рушди футболи духтарону занон таваҷҷӯҳ ҳаст. дар асоси чанде аз бошгоҳҳои лигаи олии дастаҳои футболи занона ташкил шуда истоданд ва ҳамчунин дар минтақао албатта барои рушди футболи духтарону занон таваҷҷӯҳ зоҳир карда мешавад аз сӯи дастандаркорон. ба оҳистагӣ албатта вазъ бояд беҳтар шавад, вале он мушкилии асосие ки болотар ишора кардем, яъне бештаре аз духтарону наврасони мо бо вуҷуди таълими хуб гирифтан дар риштаи футбол дар синну соли хурдсоливу наврасии худ баъдан фаъолияти касбияшонро давом намедиҳанд ва ин яке аз мушкилиҳое аст барои интихоби бозигарон ба ҳайат ва боз ҳам ҷобаҷо кардани футболбозон дар ҳайати бошгоҳҳову зина ба зина ба роҳ мондани рушди футболи занона дар маҷмӯъ. аммо ба оҳистагӣ албатта тавре гуфтем ва аз беҳтар шуда истодааст ва умедвор мешавем ки ҳарчи бештар духтарони наврасони мо ҳам машқу тамринҳоро зиёдтар мекунанд ва барои беҳтар шудани натиҷаҳо дар маҷмӯъ талошҳои назаррас анҷом медиҳанд. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ буд. инҷо бахти мо баландӣ мекунад, зеро тӯб ба сутуни дарвоза расида баргашт. хуб, қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозӣ муқобили Комила Расулова вайрон шуд. як бори дигар ҳолати қаблиро биёед бубинем. зарбае ки иҷро мешавад, чӣ гуна тӯб ба сутуни дарвоза расида баргашт. онҷо бозигари рақами 11 Хан Ҷин Ҳонг зарба зада буд. ва пешироҳи боз як зарбаи дигарро футболбозони мо ин лаҳзаҳо гирифтанду акнун зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Кореяи Шимолӣ. вазъиятҳои стандартӣ низ кам нестанд ва аслан бояд эътироф кунем ки онҳо бисёр ва бисёр хатарнок мебошанд.
худатон ҳам дидед дар лаҳзаи қаблӣ ирсоли анҷомдодаи Ҳонсон Ок ин маротиб каме баландтар буд. даҳаи сеюми рақобат барои дастаи мунтахаби занонаи мо бениҳоят мушкилсипарӣ шуд, зеро мо дар фосилаи 5 дақиқа дар даҳаи сеюм 3 гол ба дарвозаи худ сар додем. дақиқаи 23, 26 ва 28. به این هم معلوم بود که برای دسته دختران کشور در رقابت امروزه مقابلیت ارزنده نشان دادن با حریفی توانمند چون کره شمولی مشکل می شود، اما در فاصله بسیار کمی وقت یک بار 3 گل به دروازه سر دادن باز تا جایی می توانیم بگوییم با روحیه فوتبالبازان ما هم تاثیر خود را رساند. اما هیچ قصه نیست، رقابت رو دوام دادن لازم و مهم این است که در طول دقیقه بعدی ما اگر داخل ناپذیری دروازه امان رو نگاه داشته توانیم، این هم یک نتیجه خوب و نظررس به حساب خواهد رفت. دروازه‌بان در این لحظه باز هم توانست پیشروی حمله حریف رو بگیرد و ضربه آخرین رو برطرف کند. اینجا اصلا این ارسالی توپ بود در حالت قبلی، اما فرهناز خالدورова توانست توپ رو برطرف کند و بعداً باز یک ضربه دیگر که آن رو هم فرهناز برطرف نمود. аз масофаҳои наздик ё миёна имкони зарба заданро додан лозим нест ба ҳариф, чун мо хеле хуб медонем ки чӣ гуна қувваи зарбаҳои иҷро мекардаи бозигарони Кореяи Шимолӣ қавиву хатарнок аст барои дастаи мо. голи навбатӣ аз сӯи Ри Ҳак инҷо зада мешавад. бори дигар метавонед бубинед. паси голӣ ба номи бозигари рақами 12 Ҳонг Сонг Ок ба ин тартиб сабт шуда истодааст. бе ягон шаку тардид метавонем бигӯем ки ӯ аз фаъолтарин бозигарони дастааш дар нимаи якуми рақобат аст, чӣ аз канори рост, чӣ аз канори чап, пайваста дар ҳолатҳое ки тӯбро аз зарбаҳои кунҷӣ ба бозӣ медароранд фаъоли ӯ ба назар мерасад ва бештаре аз вазъиятҳои хатарнокро тавассути бозигузориҳо, тавассути тарки бороиҳо маҳз ӯ ба вуҷуд оварда истодааст.
Хонсон Ок ирсоли тӯбро анҷом дод ва дарвозабони мо дар ин ҳолат хело хуб боз ҳам ҳаракат мекунад. андаке шояд осеб гирифтааст дарвозабон. На медонед, ишора ба он аст ки бандҳои пойафзоли ӯ кушода шуданд ва аз ҳамдастааш хоҳиш кард то онро маҳкам бубанданд. ва бозӣ давом меёбад. дӯстони гиромӣ, аз миёни футболбозони мо дар ҳайати аввалия танҳо як нафарро дида истодаем ки бештар ба хати ҳуҷум сафарбар шудааст. ин бозигари рақами 17 Рӯзигули Ҳасан аст. аммо аслан дар суратҷаласаи ин бозӣ инҷо боз як голи дигарро мо маҷбур мешавем аз соли дарвозаи худ берун барорем. ҳисоб 6-0 шуд. Ким Кион Йонг футболбози рақами 17 гол мезанад, нафаре ки нахустин голи ин бозиро ба ҳадаф расонда буд ва ин дуюмин гол аст барои ӯ дар бозии имрӯза. бубинед, андаке футболбозони мо бо қувваи зиёд пештар баромаданд, тақрибан то миёнаи майдон рафта буданд ва дар натиҷа як партофти тӯлонӣ ба хати ҳамла ба бозигари рақами 11 Хан Ҷин Ҳонг, баъдан ӯ ба ҷаримагоҳ тӯбро иттисол мекунад. он 5-6 футболбози мо ки ба якборагӣ ба қафо бармегаштанд мавқеиятро аз даст доданд ҳамаашон ва фурсати ба вуҷуд омадаро дастаи Кореяи Шимолӣ истифода бурду голи шашуми худро ҳам зад. болтар ишора кардем ки дар суратҷаласаи рақобати имрӯза ягона ҳамлагар дар ҳайати мо аслан Марҷона Саидова ишора шудааст, бозигари рақами 7, аммо мо дида истодаем ки ӯ низ бо дар назардошти ҳолате ки ба миён омад маҷбур аст хело ҳам зиёд ба ақиб фарояду ба ҳамдастаҳои худ дар хати дифоъ ва ё хати ним муҳофиза кӯмак кунад барои баргардондани ҳуҷумҳои ҳариф. капитани дастаи мо дар ин ҳолат акнун тавре мебинед Сайёра Саидова тӯбро зада аз майдон берун мекунад. аслан ӯ мехост пас яд, вале на он қадар партофти хубу дақиқ аз сӯи Сайёра дар ҳамон ҳолат дида шуд. хуб, дастаи Кореяи Шимолӣ бо ин иктифо карданӣ нест ва инак ҳисоб 7-0 шуд. Ким Кион Йонг боз ҳам гол мезанад ва ин сеюмин гол аст барои ӯ дар рафти бозии имрӯза. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ, чизе ки мо болотар гуфта будем, набояд мо имкон диҳем ба намин гуна партофтҳо, махсусан аз канорҳо, чи партофтҳои баланд бошанд, чи миёна ва чи заминнокӣ, пешроҳи ҳамаи онҳоро гирифтан лозим аст. аммо тавре дида мешавад дар ин замина бозигарони мо дучори мушкилиҳои калон ҳастанд. муқобили чунин ҳариф ба ҳуҷум гузаштан ҳам аслан бениҳоят мушкил аст ва амри муҳол менамояд. ҳоло аз рафти бозие ки мо дар қисми якум дида истодаем, ва шояд баъдан дар қисми дуюм ба бозигарони мо муяссар шавад то сӯи дарвозаи ҳарифам ҳуҷумҳои худро ба роҳ монанд ва ё зарбае иҷро кунанд. аммо дар рафти қисми якуми бозӣ аз ин чиз ҳеҷ дараке нест. вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи капитани дастаи мо Сайёра Саидова дида шуд дар баробари бозигари рақами 11 ҳариф Хан Ҷин Ҳонг. ӯ дар ҳамон ҳолат қоидаи бозиро вайрон кард.
тавре медонед ба наздикӣ Мубин Эргашев ҳидояти дастаи саразми шаҳри Панҷакентро бар дӯш гирифт ва акнун баҳси мураббӣ бевосита дар ин бошгоҳ дар Лигаи Якум фаъолият дорад. аммо ҳамзамон бо ин кори худро дар дастаи мунтахаби занонаи кишвар давом медиҳад. ҷои ёдоварист ки ба ӯ дар ситоди мураббиён Юсуф Рабиев кӯмак мерасонад ва тавре мебинем бевосита дар паҳлӯи Мубин Эргашев истода ба шогирдони худ маслиҳатҳо дода истодааст ин лаҳзаҳо Юсуф Рабиев. хуб ҳоло ду тағйирот дар ҳайати дастаи Кореяи Шимолӣ дӯстони гиромӣ. аз майдон гирифта мешавад рақами 7 Миён Юҷон, ба ҷои ӯ рақами 9 Ким Сон Геонг мебарояд ва ҳамчунин рақами 20 Чаe Ун Ён аз майдон гирифта шуд, ба ҷои ӯ рақами 22 Ким Хи Ёнг вориди майдон шуд. Substitutions for DPR Korea. Тағйиротҳо дар ҳайати Корея. Players number 7. Бозигари рақами 7 Рон Ю Ҷон. Number 20. Бозигари рақами 20 Чаe Ун Ён. Replaced by players number 9. Иваз карда шуда бозигари рақами 9 Ким Сон Геонг. хуб акнун бозии дӯстони гиромӣ аз сар гирифта шуд. баъд аз он таваққуфе ки ба миён омад, кӯмаки тиббӣ расониданд ба Сайёра Саидова ва ӯ ҳоло берун аз майдон ба ҳар ҳол қарор дорад. мумкин аст баъд аз чанд лаҳза баргашти ӯро бубинем. Additional time 2 minutes. 2 daqiqa ilova qoldi. ва вақти асосии қисми якум хотима ёфт. 2 дақиқа вақт илова мекунад довар. аз камтарин ҳуҷумҳое аст бо иштироки дастаи Кореяи Шимолӣ ки гӯем ягон натиҷае барои онҳо намедиҳад. метавонед бубинед зарба иҷро шуда хело ҳам баланд буд. дифогар Ри Миён Гум дар ҳамон ҳолат зарбаро зад. хело хуб дар маркази майдон тӯбро футболбозони мо соҳиб шуданд. акнун ирсоли тӯб ба наздики ҷаримагӯҳи ҳариф, аммо инҷо фурсате ҳам пайдо намешавад ва дарҳол дарвозабони Кореяи Шимолӣ Юсон Гум беҳтараш ҳамон ҳолатро бартараф кард. дарвозабон дар ин ҳолат пешроҳи зарбаи ҳарифро мегирад ва довар ишора бар он дорад ки зарбаи кунҷӣ аст, ҳарчанд футболбозони мо дар ин бора фикри дигар доранд. медонед воқеан ҳам тӯб ба дарвозабони мо расидааст. дар лаҳзаи қаблӣ тӯб баъд аз расиш ба Фараҳнуз Холдор ва аз майдон берун шуд. довар иҷозат медиҳад ки ин ҳуҷум ҳам ба нуқтаи ниҳоӣ расад ва баъд аз он садоҳуштаки худро баланд хоҳад кард. ва дар ҳамин лаҳзаҳо тавре мо мебинем барои нораво бозӣ кардан ба футболбози мо корти зард дода мешавад ба Марҷона Саидова. ӯ бо дасташ ба фикрам ба тӯб расид. биёед бубинем ҳамин ҳолатро. бале аслан ҳеҷ мумкин набуд ки дар ҳамон лаҳза
ба ин тартиб бозӣ кунад. бо вуҷуди он ки аз ҷои худ ҷаҳид, дида шуд ки ба туп расида наметавонад. беҳтараш мегузошт ки туп меравад. инҷо акнун ӯ корти зард мегирад, ҳамзамон бо ин пеналти сӯи дарвозаи мо таъин шуда истодааст. хуб, дақиқаҳои иловагӣ ба қисми якум кайҳо хотима ёфтанд. инро мо болотар гуфтем, аммо баъд аз хотимаи дақиқаи дуюм ки ҳуҷуми футболбозони Кореяи Шимолӣ давом дошт, онҳо пеналти кор карданд ва акнун довар иҷозат медиҳад то пеналтиро ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонанд, яъне иҷро кунанд бозигарони Кореяи Шимолӣ ва баъдан садоёшта ки ниҳоии довари бозии имрӯза аз хотимаи қисми якум моро дар ҷараён мегузорад. иҷозат дода шуд. зарбаро мебинем ва бе ягон шонс барои дарвозабон. бозигари рақами 17 боз як голи дигар мезанад, Ким Кён Ёнг. бо ҳамин қисми якуми бозӣ дӯстони гиромӣ хотима ёфт. ҳисоби умумӣ 8-0 ва бо ҳамин бартарии калон дастаи Кореяи Шимолӣ нимаи якумро ҷамъбаст мекунад. мо низ каме танаффус хоҳем кард ва баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюм. бо мо бошед.
Substitution for Tajikistan. Targ'ibot qiladi Tojikiston. Number 13, Hamzatjon Talibna Safarzoda. Number 15, futbolchi tarafdan nomzod Qudratilla Livas دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم با ورزشگاه مرکزی جمهوری شهری دوشنبه با بازی که با اشتراک دسته‌های منتخب بانوان کره شمالی و تاجیکستان جریان دارد. بعد از خاتمه قسم یکم همانطوری که شما شاهد شدید حساب 8-0 با فایده دسته کره شمالی است. البته برتری کلان نصیب آنها بود، چه از دیگه توپداری چه از دیگه با وجود آوردن وضعیت‌های خطرناک، ضربه‌های سوی دروازه، ضربه‌های راست، در مجموع البته برتری کلی نصیبی آنها بود و توانستند ارزنده به برتری خود گل‌ها را به دروازه دسته ما وارد کنند. در آغاز قسم دوم اینجا تغییرات است در هیئت دسته ما. به جای زرینه سفرزاده که با رقم 11 بازی میکرد، از کرسی بازیگرانی احتیاطی حالا با میدان میبراید بازیگر با رقم 15 نیکوبخت خدادادова و بازی اکنون دوستان گرامی در قسم دوم جریان دارد. دیگر تغییرات ها در هیئت دسته ما نیست، در هیئت دسته کره شمالی باشد. در پایان قسم یکم دو تغییرات را ما قبلا دیده بودیم. بیاید یک بار دیگر هیئت های هر دسته را به خاطر میاریم. شروع میکنیم از دسته بانوان کشور. در خط دروازه فرهناز خالدار و بازی دارد، رقم 16 فوتبالبازانی که در موقع دیگر هستند. رقم 5 بنظیر جمعخان زاده، رقم 7 مرجونا سعید و رقم 8 نیسا عبدالله و رقم 9 آرام نصرالله و رقم 10 کاپیتان دسته سیاره سعید و رقم 11 کامیلا رسولова، رقم 17 روزیگولی حسن، رقم 18 شمسیه حسین و رقم 22 مدینه مناسب شوزاده و رقم 15 نیکوبخت خدادادова که گفتیم چند لحظه پیشتر از این با میدان آمد. اینجا شانسی بسیار خوبه برای فوتبالبازان ما پیدا شد، اما ضربه سوی دروازه حریف نبود. باز یک ارسال دیگر و اکنون توپ از میدان بیرون میشود. سرمربی دسته منتخب زنانه کشورمان موبین ارگاشف است. خوب، هیئت دسته کره شمالی رو هم بیاد یک بار دیگر گفته گذارم. در خطی دروازه این تیم قرار دارد یو سون گوم، رقم 18. فوتبالبازانی که در میدان هستند حالا با بازیگری ما کمک طبی این لحظه ها لازم است. فوتبالبازی شماره 7 مرجونا سعیدова اندکی ناتوب شده است. در حالت قبلی اصلا ما برخوردی رو با یگان فوتبالبازی حریف ندیدیم، چون به نظر رسید که اندکی نفس کشیش هم مشکل است، ولی هیچ قصه نیست. این گذشت. اکنون بعد از چند لحظه بازی رو میتواند مرجونا سعیدова دوام دهد. خوب، هیئت دسته حریف رو یک بار دیگر بالاتر گفتیم که معرفی خواهیم کرد.
рақами 2 Ри Мён Гум, рақами 5 Ан Кук Хианг, рақами 7 Мёнг Ю Джонг, рақами 10 Ри Хак, рақами 11 Хан Джин Хонг, рақами 12 Хон Сон Ок, рақами 14 Хванг Ю Йонг, рақами 17 Ким Кион Йонг, рақами 20 Чае Ун Йонг ва рақами 23 Ри Хае Гион. Сармураббии даста Ри Сон Хо аз ҷумҳурии халқии демократии Корея ва ё ин ки кӯтоҳ карда бигӯем Кореяи Шимолӣ. хуб, ҷои ёдоварист ки дар дақиқаи 45-уми рақобат ду футболбоз аз ҳайати эҳтиётии дастаи Кореяи Шимолӣ ба майдон баромаданд. Ин лаҳзаҳо акнун вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи футболбози мо некубахт худодод ва ба назар расид ва ҳамзамон футболбози мо ки чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон омада буд корти зард ҳам гирифт. хуб, аз курсии бозигарони эҳтиётӣ рақами 9 Ким Сон Гион ва рақами 22 Ким Хие Йонг ба майдон баромада буданд. онҳо ба ҷои рақами 7 Мён Ю Ҷон ва ба ҷои рақами 20 Чае Ун Ён вориди майдон шуданд. дарвозабон дар ин ҳолат хеле хуб ҳаракат мекунад ва баъдан тавре мо дидем ҳамчунин дифоъгарон ҳам кӯмак расониданд то ин ки вазъияти хатарноки ба миён омада бартараф шавад ва дарҳол ин лаҳзаҳо дӯстони гиромӣ ҳоло тавре мебинед аз табибон хоҳиш карда мешавад ки ба майдон оянд ва кӯмак расонанд. бо вуҷуди он ки аз даст тӯбро раҳо кард Фараҳноз Холдорова, баъдан тавонист пеши роҳи зарбаи баъдии ҳарифро ҳам бигираду тӯбро дарҳол соҳиб шуд ва баъд аз бархӯрд тавре дидем андаке аз дасти чапи худ ӯ осеб гирифтааст. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ дар рафти қисми якуми бозӣ ҳамон тавре ки мо шоҳид шудем футболбозони мо дар ибтидо кӯшиш карданд муқобилияти арзанда нишон диҳанд ба ҳариф. вале силсилаи ҳуҷумҳои хатарноки дастаи Кореяи Шимолӣ ниҳоятан дар дақиқаи 9 боис баром шуд ки мо голи аввалинро аз тӯри дарвозаи худ берун барорем. дар ҳамон лаҳза голро Ким Кион Йонг ба ҳадаф расонда буд. бозигари рақами 17. баъд аз он боз футболбозони мо кӯшиш карданд дар рафти ҳуҷумҳои баъдӣ махсусан дар даҳаи дуюми рақобат пешроҳи ҳамлаҳоро бигиранд. ин кор барояшон муяссарам шуд, аммо дар даҳаи сеюми рақобат пай дар ҳам мо дар давоми 5 дақиқа ба дарвозаи худ 3 гол сар додем. дар фосилаи дақиқаҳои 23 то 28 ба ҳариф муяссар шуд ки ҳисобро 4-0 кунад. баъдан боз дар дақиқаҳои 36 39 гол сар додем, ҳамчунин дар дақиқаи 41 ва голи охирин дар қисми якум дар дақиқаи 4 илова шуда ба ҳадаф расонида шуд аз пеналти. инҷо акнун наметавонем пешроҳи ҳуҷуми навбатии ҳарифро бигирем. Хан Джин Хон футболбози рақами 11 гол зада истодааст.
Goal for DPR Korea by player. барои ин бону низ ин голи аввалин нест дар бозии имрӯза. як бори дигар метавонед бубинед лаҳзае ки чӣ гуна бо таркиббарӯи бисёр хуби худ ба ҳамла гузаштанд ва ниҳоятан голе ки ба қайд гирифта мешавад. албатта фарқ миёни дастаҳои бонувони тоҷикистон ва Кореяи Шимолӣ бениҳоят бузург аст. чӣ аз нигоҳи мавқеъгирӣ дар радабандии фифа агар баҳо диҳем ва чӣ аз рӯи он зарфиятҳои кадрӣ ва имконоти дигаре ки бозигарони ҳар даста доранд. айни замон дастаи занонаи Кореяи Шимолӣ дар радабандии фифа дар зинаи нуҳум аст. дастаи занонаи Тоҷикистон бошад дар зинаи 155. ва қаблан дӯстони гиромӣ мо муқобили дастаи бонувони Кореяи Шимолӣ бозӣ карда будем. онҷо ҳам бо ҳисоби бениҳоят калон дастаи бонувони мо аз ҳамтоёни худ ё ҳамсолони худ аз Кореяи Шимолӣ дучори бохт шуда будам. 17 августи 2018 дар Палембанги Индонезия 16-0 бозӣ ба фоидаи Кореяи Шимолӣ хотима ёфта буд. Хан Ҷин Ҳон ҳоло корти зард мегирад. ҳолатҳои осеб гирифтани бозигарон дар ҳайати дастаи мо хело ва хело зиёд аст. ва шояд дар пеш моро боз тағйиротҳо интизор бошанд, зеро бо чунин ҳолат мушкил аст бозиро давом додан, махсусан ба капитани даста ки ҳам дар қисми якуми бозӣ ва ҳам инак дар қисми дуюм осеб гирифта истодааст Сайёра Саидова. дар ин байн як тағйироти дигар дар ҳайати дастаи Кореяи Шимолӣ аст. дӯстони гиромӣ, аз майдон гирифта мешавад рақами 11 Хан Ҷин Ҳон, ҳамон нафаре ки нахустин голи қисми дуюмро ба ҳадаф расонд. ва ба ҷои ӯ ба майдон рақами 13 Ҷон Рион Ҷонг мебарояд. аслан аз рӯи маълумотҳо бевосита дастаи мунтахаби занонаи кишвар нахустин бозии байналмилалии худро ё нахустин бозии расмии худро муқобили Қирғизистон 28 феврали соли 2017 гузаронида буд. дар ин байн бузургтарин комёбии дастаи занонаи кишвар ки бо ҳисоби калон тавонистааст ҳарифи худро шикастият, ғалаба муқобили Сингапур буд 6-0 13 ноябри соли 2018. он қадар албатта солиёни зиёд нашудааст аз таъсиси бевоситаи дастаи мунтахаби занонаи футболи Тоҷикистон ва аслан тавре аз суханҳои сармураббӣ иқтибос овардем. он гурӯҳи футболбозоне ки қаблан дар ҳайати даста ҳунарнамоӣ мекарданд, аллакай аксарияташон корномаи худро ҷамъбаст карданд ва бештар ба наврасони ҷавонон истоди мураббиёни феълӣ такя карданд.
барои омодагӣ дидан ба мусобиқаи мазкур дастаи мунтахаби Тоҷикистон якчанд давраи тайёриро пушти сар кард. аз ҷумла моҳи феврал дастаи занонаи мо дар кишвари Арабистони Саудӣ ду бозии байналмилалии рафиқонаро муқобили саудиҳо доир намуд. натиҷаҳо хуб набуданд, аммо ба ҳар ҳол касби таҷриба дар чунин бозиҳо дар сафар лозим буд. қабл аз чунин мусобиқаҳо, ҳамчунин қабл аз оғози рақобатҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 дастаи бонувони мо тақрибан як ҳафта ҷамъовани таълиму тамринӣ гузаронд. инҷо довар боз ҳам ба нуқтаи 11 метра ишора мекунад. бори дуюм аст ки сӯи дарвозаи мо пеналти таъин карда мешавад. дар қисми якум албатта хато бисёр дағалона буд аз сӯи Марҷона Саидова ки бо дасташ бозӣ кард ва инҷо ба Нисо Абдуллоева акнун корти зард нишон дода мешавад аз сӯи довар Раудҳа Қотимӣ Исо Саид Алмансурӣ. бонуи мазкур аз кишвари Имороти Муттаҳидаи Арабӣ аст, сардовари бозии имрӯза. хуб медонед, инҷо аз саҳнаҳои такрорӣ чунин ба назар мерасад ки воқеан Нисо Абдуллоева ба ҳариф барнахӯрда буд, аммо вар нест дӯстони арҷманд. аз ин хотир таъид кардани он ки воқеан онҷо бархӯрд буд ё ин ки инкор кардани он барои мо низ бисёр мушкил мешавад. шояд аз саҳнаҳои дигар ҳам такроран ҳамон ҳолатро пешниҳод кунанд, баъдан хулосагирӣ мекунем. ин лаҳзаҳо бошад пеналти аллакай гузошта шуд. бозигари рақами 9 Ким Сон Гионг барои иҷрои зарба тайёрӣ мебинад. зарбаи ӯ ва дар ин ҳолат боз ҳам ягон имконият пайдо намешавад то дарвозабони мо пешроҳи зарбаро бигирад. ҳарчанд самти зарбаи ҳарифро Фараҳноз Холдорова хело хуб пайдо кард. як бори дигар мебинем. воқеан пеналти нест дӯстони гиромӣ. ва баъзан вақт фикр мекунам ба доварон лозим аст дар ҳамин гуна ҳолатҳо, махсусан худатон дида истодаед ки ӯ мутмаин нест барои таъини пеналти, каме дертар баъд аз афтидани бозигари кореягӣ садои хуштаки худро баланд мекунад. беҳтараш вақте 100% бовар надорад пеналти таъин накунад хубтар аст, чун мо дида истодаем ки ин пеналти аслан обу ҳаворо иваз намекунад, яъне ба ин маъно ки чизеро дигар намекунад дар ин бозӣ. ҳариф ба инам бартарии куллӣ дорад ва довар вақте амин нест, вақте бовар надорад ки онҷо пеналти буд ё на, таъин кардани он чандон ба мақсад мувофиқ нест. аммо ба ҳар наве набошад, ҳоло бозигарони Кореяи Шимолӣ сурати худро коҳиш намедиҳанд. ва силсилаи ҳуҷумҳои хатарнок бо иштироки онҳо боз ҳам давом меёбад. дар гурӯҳ ғайр аз Кореяи Шимолӣ тавре болотар гуфтем, ҳамчунин мо ду ҳарифи дигар дорем. инҳо Малайзия ва Фаластин ҳастанд. 2 июл дастаи мо муқобили Малайзия бозӣ мекунад ва 5 июл зидди Фаластин. ҳамзамон бо ин 2 июл Кореяи Шимолӣ бевосита бо Фаластин рақобат хоҳад кард ва 5 июл бо Малайзия. баъдан рақобатҳои марҳилаи интихобӣ дар гурӯҳи H ҷамъбаст мешаванд, вале ҷои ёдоварист ки танҳо ғолиби гурӯҳ ба марҳилаи ниҳоии рақобатҳо рохат мегирад. яъне аз 8 гурӯҳе ки дар онҳо 34 даста тақсим шуданду дар марҳилаи интихобӣ
бо ҳам рақобат доранд. Танҳо ғолибони гурӯҳ ба марҳилаи ниҳоӣ мебаранд ва баъдан ба қатори онҳо 4 дастаи дигар шомил мешаванд. Австралия мизбон, Чин, Кореяи Ҷанубӣ ва Ҷопон ки дар мусобиқаи қаблӣ дар соли 2024 тавониста буданд зинаҳои ифтихориро аз худ кунанд дар ҷоми Осиё. Ва 12 даста байни ҳам рақобат мекунанд. дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё миёни дастаҳои занона. инҷо боз тӯб ба ихтиёри бозигарони Кореяи Шимолӣ гузашт ва ба бахти мо дар ин ҳолат тавре дида мешавад тӯб аз майдон берун баромад баъд аз зарбае ки иҷро кард дифоъгар Ри Миён Гам. аслан ӯ дар рафти қисми якум ҳам як имконияти хуби худро истифода набурда буд. хуб, 12 дастае ки бо ҳам дар рақобатҳо иштирок мекунанд. дастаҳои якуму дуюми гурӯҳ ба плей-офф мебаранд. дастаҳои сеюми беҳтарин аз се гурӯҳ 2 даста ба марҳилаи чаври якниҳоӣ рохат мегиранд. сипас бозиҳои даври чаври якниҳоиву нимниҳоӣ баргузор мешавад ва рӯзи 21 марти 2026 финали ҷоми Осиё байни дастаҳои занона сурат мегирад. аслан бояд бигӯем ки дӯстони гиромӣ аз Осиё ба ҷоми ҷаҳонии фифа дар соли 2027 6 даста рохат пайдо мекунанд. дастое ки ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва чорумро мегиранд ва ҳамчунин боз 2 дастаи дигаре ки баъдан дар дохили мусобиқаи ҷоми Осиё барои зинаҳои панҷуму шашум мубориза мебаранд. яъне 4 дастае ки дар даври чаври якниҳоӣ шикаст мехӯранд, онҳо баъдан барои зинаҳои панҷуму шашум байни ҳам талош мекунанду дар рақобатҳои байни ҳамӣ дастаҳои панҷуму шашумро маълум карда рохатҳои ниҳоиро ба ҷоми ҷаҳонии фифа дар соли 2027 ба даст меоранд. ин мусобиқа дар кишвари Бразилия тибқи нақша соли 2027 бояд сурат гирад. сол ба сол сатҳи баргузории чемпионати ҷаҳонии фифа ҳам миёни занон боло рафта истодааст. махсусан маблағҳои ҷоизавиро зиёдтар фифа таъин карда истодааст барои дастаҳои занона. инҷо боз ҳам вайрон шудани қоидаи бозӣ дида мешавад. дар дохили ҷаримагоҳ бозигари Кореяи Шимолӣ, бозигари шумораи 17 Ким Кион Йонг. зидди дарвозабони мо Фараҳноз Холдорова қоидаи бозиро вайрон кард. умуман тавре медонед дар солҳои охир даъватҳо аз сӯи худи бозигарони зан аст дар мавриди он ки маблағҳои ҷоизавӣ ва музди маоше ки ба духтарон ё занони футболбоз дода мешавад бо футболбозони мард ё дар маҷмӯи писарон баробар карда шавад.
вале аз сӯи дигар бояд эътироф кунем ки таваҷҷӯҳ ба футболи духтарону занон дар миқёси ҷаҳон кам аст. Инро мо пеш аз ҳама дар мисоли ташрифи мухлисон ба бозиҳо бо иштироки дастаҳои занона метавонем бубинем. аммо ҳаракате дар ин масир барои боз ҳам беҳтар кардани футболи занона дар маҷмӯъ дида мешавад ва лоиҳаҳои махсусеро ҳам фифа рӯи даст гирифтааст барои рушди футболи духтарону занон дар дунё. хуб, дар ин гуна мавридҳо агар мо бевосита аз пайи баробарии гендериву дигар омилҳо бидавему аз рӯи онҳо баҳо диҳем, каме нодурустам ҳаст дӯстони гиромӣ, зеро дар бозор арза ва тақозо аст ки вобаста ба талаботе ки ҳаст, ҳар як молу маҳсулот албатта арзиши худро дорад ва барои мисол бозиҳое ки дастаҳои футболи занона нишон медиҳанд, табиист ки пахши онҳо тавассути шабакаҳои телевизионӣ ё расонаҳои дигар кам аст ва тавре гуфтем мухлисонам камтар ташриф меоранд ки ин дар навбати худ боиси камтаваҷҷӯҳ будан ба футболи занона мешавад. Аммо аз сӯи дигар бо истифода аз гӯем фишангҳои дигар фифа албатта барои беҳтар кардани футболи занона иқдомҳои хубу заруриеро рӯи даст гирифта истодааст. ду тағйироти дигар дар ҳайати дастаи Кореяи Шимолӣ. аз майдон гирифта шуд рақами 14 Хван Ю Йонг ва ба ҷои ӯ рақами 6 Ан Пок Йонг баромад. ва ҳамчунин аз курсии бозигарони эҳтиётӣ рақами 16 Сон Чун Сим вориди майдон шуд. бозигари дигаре ки ба майдон баромад, дӯстони гиромӣ, ӯ футболбози шумораи 10 Ри Ҳакро иваз кард. ба ин тартиб то ҳамин лаҳза аллакай 5 тағйирот дар ҳайати дастаи Кореяи Шимолӣ рӯи даст гирифта шуд. дар ҳайати дастаи мо бошад то ҳамин лаҳза танҳо як тағйирот аст. агар мо ба курсии бозигарони эҳтиётии дастаамон таваҷҷӯҳ кунем, пас онҷо дарвозабон рақами 1 Нозофарин Иброҳимова, бозигарони мавқеъҳои дигар рақами 2 Шаҳноза Бобоева, рақами 3 Таҳминаи Баҳром, рақами 4 Улҷамол Элмуротова, рақами 6 Шоҳсанам Ҳоҷиматова. пешрои ҳамлаи навбатии ҳариф гирифта шуд, аммо ба пуррагӣ на, ва дар ин ҳолат зарбаи задаи бозигари кореягӣ хело ва хело баланд буд. Ҷон Рион Ҷонг зарба зад. бори дигар метавонед рафти ҳуҷумӣ охирини бозигарони Кореяи Шимолиро бубинед. хуб, рақами 6 Шоҳсанам Ҳоҷиматова, рақами 12 Чарозхон Нормуродова, рақами 14
ҷонона Қурбонова, рақами 15 Некубахт Худододова буд ки гуфтем ӯ ба майдон баромад дар оғози қисми дуюм. Рақами 19 Дилдора Имомалиева, рақами 20 Шукрона Устоева ва рақами 21 Меҳрона Давлатова. аз канори чап инҷо ирсоли тӯб ба назар расид. Боз ҳам як партофти дигар. пайвастшавиҳои дуюмӣ аз ду канор ва ирсолҳо ё ин ки тавассути таркиббороиҳо баъдан тавассути ин канорҳо ҳуҷумҳоро ба роҳ мондан хело ва хело зиёд буд ва ба бозигарони мо ба пуррагӣ муяссар нашуд ки маъсан ҳамин канорҳоро маҳкам кунанду пеши роҳи партофтҳои зиёде ки дастаи ҳариф дорад онҳоро бигиранд. ба ҳар ҳол дар рафти ҳуҷуми навбатӣ бозигарони Кореяи Шимолӣ ба дифоъгарони мо муяссар шуд ки дар канор бевосита пеши рӯи ҳамлаи ҳарифро бигиранд. як чизи дигаре ки дар рафти қисми якум фикр мекунам қисман ба бозигарони мо нарасид, ин бевосита дар ҳолатҳое ки андаке бархурд буд, андаке мавридҳое буд ки мумкин буд тавассути вақтро кашол додан пеши рӯи ҳуҷумҳои ҳарифро гирифта фурсатҳоро ба онҳо нагузоштан ҳам имконият дошт, вале ин чизҳоро дар қисми якум аслан футболбозони мо дуруст истифода бурда натавонистанд. аз канори чап ирсоли навбатии тӯб ва боз ҳам сутуни дарвоза ба мо кӯмак мекунад, аммо футболбозонамон андаке бодиққаттар бояд бошанд. тӯба аз ҷаримагоҳ берун карда шуд. дар ҳамин лаҳзаҳое ки болотар ишора кардем, вақте таркиббороиҳо ба роҳ монда мешаванд, дар ҳамон нуқтаҳо мо аслан бояд иртиботро бояд кӯшиш кунем то байни футболбозони Кореяи Шимолӣ қатъ шавад. дар ин сурат дуртар аз ҷаримагоҳ албатта на ҳама вақт барои онҳо фурсатҳо пайдо мешавад. хуб, тӯб ба даст расид. дар лаҳзаи қаблӣ ҷон Риён Ҷонг тавре дида мешавад. бо дасташ зарба зад. албатта барқасдона набуд, аммо тӯб бевосита ба дасти ӯ расиданашро бори дигар мо дар саҳнаи такрорӣ дидем. ва дар лаҳзаи қаблӣ медонед аслан ҳаракатҳои бисёр хуб аз сӯи дарвозабони мо Фараҳноз Холдорова дида шуд ва тӯб баъд аз расиш ба пои ӯ сипас ба сутуни дарвоза расида баргашт.
дастаи Кореяи Шимолӣ дар давоми солҳои охир ғайр аз иштирок дар мусобиқаҳои гуногуни расмӣ ҳамчунин як қатор бозиҳои байналмилалии рафиқона ҳам доир кард. инҷо ба як бозигари дигари мо ёрии тиббӣ лозим аст. Шамсия Ҳусейнова ишора мекунад ки ҳамааш хуб аст ва ӯ бозиро давом дода метавонад. хуб, дастаи мазкур бо тими бонвони кишвари Русия соли гузашта ду бозии байналмилалии рафиқона доир карда буд. як бозӣ бидуни гол 0-0 ҷамъбаст шуд, вале дар бозии дигар бонвони Кореяи Шимолӣ Русияро 3-0 шикаст доданд. ва туба аз майдон берун карда мешавад. дар ин лаҳзаҳо хело хаставу афгор аст Шамсия Ҳусейнова. барои ӯ мушкил буд ҳолати қаблӣ. Шамсия ҳамзамон ишора дорад ки ҳариф аз пироҳани ӯ дошт дар ҳамон лаҳза, аммо бо ин вуҷуд бубинед ӯ рақобатро давом дод ва кӯшиш кард имконияти голзанӣ барои ҳариф пайдо нашавад. бо зарбаи қавӣ тӯбро ба марказ равон мекунад дарвозабони мо Фараҳноз Холдор ва мо инҷо боз ҳам бозигарони Кореяи Шимолӣ зиёдтар ҳастанду тӯбро соҳиб шуданд ва боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки онҳо дида шуд. дар маҷмӯъ бояд бигӯям ки ҳайати даста бисёр қавӣ аст. дар бошгоҳи гуногуни бевосита худи Кореяи Шимолӣ ҳам агарчанде бозигарони ин тим бозӣ кунанд, аммо дастаи футболи занонаи Кореяи Шимолӣ аз солҳои қаблӣ ҳам маълум буд ки хело ва хело ҳайатҳои қавӣ доранд. масалан бошгоҳҳои ин кишвар дар баробари доштани ҳайатҳои дастаи мардона ҳамчунин ҳайатҳои занона низ доранд. хуб, аз майдон гирифта шуд бозигари рақами 22 Мадина Муносиб Шозода ва ба ҷои ӯ аз ҳайати эҳтиётӣ рақами 3 Таҳминаи Баҳром ба майдон баромад. дар бозии Олимпии Париж 2024 дастаи занонаи ин кишвар иштирок карда натавонист, зеро дар марҳилаи интихобӣ аз ҷопониҳо мағлуб шуданд ва бидуни рохат ба ин мусобиқа монданд. инҷо ҳамчунин ҳоло садоиштаки довар баланд мешавад ва вуҷуд доштани афсайдро ба эътибор мегирад довар. дар лаҳзае ки ирсоли тӯб ба самти бозигари рақами 22 буд, Ким Хье Йонг дар ҳолати афсайд қарор дошт. хуб, дар мавриди комёбиҳое ки ин тим дар ҷоми Осиё қаблан дошт мо болотар гуфтем. аммо дар солҳои охир ҳоло андаке натиҷаҳо суст шуда буданд. махсусан соли 2014 бинобар сабаби таҳримҳо ин даста дар мусобиқаи ҷоми Осиё иштирок карда натавонист. 2018
даста соҳиби рохат нашуд. 2022 бошад иштирок накард дар марҳилаи интихобӣ ва акнун дар соли 2026 ҳазнам кӯшиш мекунад то ба марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё барояду баъдан ҷойгоҳи қаблии худро барқарор кунад дастаи Кореяи Шимолӣ. ҳарифон асосан барои Кореяи Шимолӣ бозам аз зумраи кишварҳое ҳастанд ки дар минтақаи шарқи осиё ҷо гирифтанд. ҷумҳурии мардумии Чин, Кореяи Ҷанубӣ, Ҷопон аз ҳарифони асосии дастаи бонувони Кореяи Шимолӣ мебошанд. ва ҷои ёдоварист ки ҷоми осиё миёни дастаҳои мунтахаби занона дар 4 сол як бор сурат мегирад. аммо дар ин байн конфедератсияи футболи осиё аз соли 2029 мехоҳад каме тағйиротро ворид кунад ва соли баргузории рақобатҳо бояд бигӯем ки аз 2029 сар карда андаке тағйир меёбад ва дар маҷмӯъ аз эҳтимол дур нест ки дар формати баргузории мусобиқа низ каме дигар гуниҳо роҳандозӣ шавад. ба Нисо Абдуллоева инҷо муяссар шуд ки тӯбро аз майдон берун кунад. ҳоло тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи мо. ба майдон мебарояд рақами 2 Шаҳноза Бобоева ва ӯ ба ҷои ҳамдастааш ки бо рақами 5 бозӣ мекард Беназир Ҷумахонзода рақобатро давом медиҳад. Substitution for Tajikistan. Tajikistan. Player number 5. тӯб аз майдон берун карда шуд ва боз ҳам як вазъияти стандартии дигар бошё ки бозигарони Кореяи Шимолӣ аст. ё на инҷо аз авт тӯб бояд ба бозӣ дароварда шавад. офсайд. пешрӯи ҳамлаи навбатии дастаи Кореяи Шимолӣ боз ҳам ин лаҳзаҳо гирифта мешавад, зеро онҳо дар ҳолати нобозӣ қарор доштанд. тӯб аз майдон берун шуд ва бо ҳамин тавре морида истодаем ҳуҷуми навбатии дастаи Кореяи Шимолӣ ҳам хотима меёбад. дар маҷмӯъ агар бигирем дӯстони гиромӣ аз ҳисоби дар сегонаи ифтихорӣ ҷо гирифтан дастаи Кореяи Шимолӣ
дар қатори 4 дастаи беҳтарини осиё аст. дастаҳои чин ва ҷопон 15 маротибагӣ дар маҷмӯъ тавонистанд ки ба чаҳоргонаи беҳтарин дохил шаванд дар осиё. Кореяи шимолӣ ва тайпеи чин бошад 9 маротибагӣ ба ин дастовард ноил шуданд. ва фурсати навбатиро аз даст медиҳанд бозигарони Кореяи шимолӣ. бубинед чӣ гуна шонси хуб буд, аммо бозигари рақами 13 ҷон Рионг Ҷонг зарбаро баланд зад. аслан ин бозигар хело фурсатҳоро имрӯз аз даст дод. сонияҳои ба шумор боқӣ мондаанд то анҷоми вақти асосӣ. саволи асосӣ ин аст ки чанд дақиқа вақт илова мешавад. 4 дақиқа барои мо маълум карда истоданд. ба ҳар ҳол дар рафти қисми дуюми рақобат, махсусан баъд аз ҳолате ки мо аз пеналти голи даҳумро сар додем дар дақиқаи 62, баъд аз он дигар ба ҳариф муяссар нашуд ба дарвозаи мо гол занад. ҳарчанд фурсатҳо албатта барои онҳо буданд, аммо аз сӯи дигар андаке гӯем бозигарони мо ҳам бо диққаттар бозӣ карданд ва тавонистанд дар мавридҳои зарурӣ бо истифода аз баъзе нозукиҳое ки дар футбол ҳаст барои гирифтани пешироҳи ҳамлаҳои ҳариф ва баъзе гӯем мавридҳои дигаре ки метавонист хавфу хатари зиёдеро ба вуҷуд орад, бо истифода аз ҳамон нозукиҳо, бо истифода аз баъзе айёриҳо ҳам гӯем хато нахоҳад буд, тавонистанд пешироҳи ҳамлаҳои ҳарифро бигиранд. инҷо дӯстони гиромӣ ду тағйироти дигар омода аст дар ҳайати мо, аммо пештар аз он бояд табибон баҳо диҳанд ба вазъи капитани даста Сайёра Саидова ки бозиро давом дода метавонад ё на. ман як бори дигар ёдовар мешавам ки дар пешбозиҳои даври дуюм ва сеюм ҳастанд. рӯзҳои 2 ва 5 июл. 2 июл соати 19 бо вақти душанбе дар ҳамин майдон Фаластин ва Кореяи шимолӣ бозӣ мекунанд. баъдан худи ҳамон рӯз соати 22:00 дақиқа Тоҷикистон бо Малайзия. 5 июл Кореяи шимолӣ Малайзияро қабул мекунад. соати 19 он бозӣ барпо мешавад ва худи ҳамон рӯз соати 22 бо вақти душанбе дастаҳои мунтахаби занонаи Фаластину Тоҷикистон бо ҳам рақобат мекунанду бо ҳамин рақобатҳо дар гурӯҳи H дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 расман ҷамъбаст мешавад. хуб, ба Сайёра Саидова кӯмаки тиббӣ расонидан, ҳоло ӯ берун аз майдон аст. аз зарбаи кунҷи тӯбро футболбозони Кореяи шимолӣ ба бозӣ дароварданд. инҷо хело хуб дарвозабони мо тавонист пешироҳи зарбаи ҳарифро бигирад. Фараҳноз Холдорова. барои ӯ низ бениҳоят мушкил буд ҷараёни бозии имрӯза, аммо бояд эътироф кунем ки дар бисёре аз мавридҳо сейвҳои бисёр муҳим дошт дарвозабон ва тавонист дар чандин ҳолатҳо ба ҳамдастҳояш кӯмак кунад. хуб, бархурди навбатиро мебинем. аслан тӯб аз бозигари Кореяи шимолӣ аз майдон берун шуд. Комила Расулова аз ҷои худ боло мешавад ва ишора мекунад ки бозиро давом медиҳад ӯ. инҷо мо ду тағйироти дигарро акнун дида истодаем. рақами 10 Сайёра Саидова ки аллакай аз майдон гирифта шуд, ба ҷои ӯ ҷонона Қурбон ва рақами 14 ба майдон мебарад ва ҳамчунин рақами 17 Рӯзигули Ҳасан
майдонро тарк карда истодааст Substitution for Tajikistan. Player number ва 10. ба ҷои ӯ Тағйирот дар ҳайати Тоҷикистон рақами Хамида Саидова Сайора replaced by player number 14. Иваз карда шуда бозикор рақами 14 and player number 17 бозикор рақами 17 Рӯзигулӣ Ҳасан replaced by player number 20. Иваз карда шуда бозикор Бо рақами 20 Устои ва Шукрона. бозигари рақами 20 Устои ва Шукрона иваз карда шуд. Дӯстони гиромӣ, инҷо боз як фурсати дигар барои бозигарони Кореяи Шимолӣ ба миён омад, аммо тавре дида мешавад дар лаҳзаи қабли ҳам тӯб ба даст расид. Бале, доварам аз ҳамин чизро ишора мекунад ки тӯб ба дасти бозигари рақами 9 Ким Сон Гёнг расид. 4 дақиқа вақти илова кардаи довари Имороти Муттаҳидаи Арабӣ Равдҳа Хотимӣ Исо Саид Алмансури аллакай хотима ёфтааст. Дақиқаи 6 ҷараён дорад ва фикр мекунам фурсати он расидааст ки садои ниҳоиюшта довар ҳам баланд карда шаваду бозии имрӯза расман хотима ёбад. Бале, ҳамин тавра ҳам мешавад. дӯстони гиромӣ, бо ҳамин нахустин бозии худро дастаи мунтахаби бонувони кишвар дар марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё 2026 ҷамъбаст кард. Имрӯз мо муқобили ҳарифи бисёр қавӣ, яке аз дастаҳои қудратманди футболи занонаи Осиё ва ҷаҳон, дастаи Ҷумҳурии Халқи Демократии Корея бозӣ кардем ва натиҷаро худатон дида истодаед ки аслан комилан ба фоидаи ҳариф аст. умедвор мешавем ки аз ин натиҷа хулосаҳои зарурӣ бароварда мешавад ва дар бозиҳои баъдӣ дастандаркорон барои беҳтар кардани натиҷаҳо талош хоҳанд кард. бисёри сипос мегӯем ки тӯлони муддат ҳамроҳи мо будед. То бозиҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.
DPR Korea.